аз санаи 10 то 12 май дар вилояти Суғд фестивал озмуни байналмилалии шашмақом таҳти унвони Ушшоқи Раҳмонӣ бо шукӯҳу шаҳомат ҷараён дорад. Дар доираи фестивал озмун дар меҳмонхонаи суғдиён конфронси илмӣ баргузор гардид ки дар он олимон, санъатшиносон, муҳаққиқон ва мутахассисони соҳаи мусиқии классикӣ доир ба таърих, аҳамият ва нақши шашмақом дар рушди фарҳанги миллӣ маърузаҳо ироа намуданд. Зимни конфронс таъкид гардид ки шашмақом яке аз ганҷинаҳои бебаҳои фарҳанги тоҷик ба шумор рафта дар ташаккули маънавиёти ҷомеа ва таҳкими худшиносии миллӣ нақши муҳим дорад. иштирокчиён масъалаҳои омӯзиш ва таҳқиқи мероси мусиқии классикӣ, ҳифзи анъанаҳои мақомхонӣ, рушди мактаби иҷроиш ва тарбияи насли ҷавонро мавриди баррасӣ қарор доданд. қайд гардид ки имрӯз шашмақом на танҳо ҳамчун мероси фарҳангии тоҷикон, балки ҳамчун арзиши умумии башарӣ эътироф гардидааст. мавзӯи асосии конфронс асосан дар бораи мусиқии классикӣ ва шоҳаҳои он дар тамоми минтақаи Осиёи Марказӣ аст, чунки дар конфронс аз кишварҳои ҳамсоя, кишварҳои дур, масалан аз Ирону, аз Озарбойҷон, аз Ӯзбекистон, аз Қирғизистон намояндагон иштирок доранд. Дар ҳақиқат имрӯз мусиқии классикии шашмақом ва шохаҳои он дар минтақаҳо, хусусан дар худи Тоҷикистон чанд дигар минтақаҳо вуҷуд дорад. Масалан дар бораи ин хеле мавзӯи хубам шуд. мақомҳои маҳаллии Хуҷанд ки бевосита бо эҷодиёти яке аз забардастҳои ҳофизи маҳалли Содирхон ҳофиз вобастагӣ дорад, чунки Содирхон ҳофиз аз худаш чанд силсила сурудҳоя боқӣ гузоштааст. Масалан Ушшоқи Содирхон ки имрӯз дирӯз фестивали мо бевосита аз суруди Ушшоқи Содирхон оғоз шуд ва ин асарҳои ҷовидон аст ва авлодҳои имрӯза бояд аз ҳамин мероси мусиқии маҳаллӣ низ бояд бахабар бошанд. Ва ғайр аз ин дар шаҳри Исфара низ мақомҳои хеле ҷолиби худашон аст ки монанди масалан мақомҳои Фарғона, Тошкан ҳаст ва дар ин ҷоям бояд ва Исфара хеле зиёд устодҳо кор карданд ки барои нигоҳ доштани ин мақомҳо ва дар шаҳри Панҷакен низ ҳаст мақомҳои алоҳида ки бо воситаи устодҳо то ба имрӯз расомад. ҳамчунин дар доираи фестивал барномаҳои консертӣ, озмунҳои ҳунарӣ ва суҳбатҳои эҷодӣ баргузор шуда ҳунармандони маъруф ва ҷавонони соҳибистеъдод маҳорати худро пешкаши ҳаводорон доранд. фестивал озмуни байналмилалии Ушшоқи Раҳмонӣ бори дигар собит сохт ки санъати волои шашмақом ҳамчун пули дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ байни миллатҳо хизмат намуда барои ҳифзу рушди фарҳанги миллӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Мастона Муҳиддилозода, Нозим Абдуазизов, Ҳабиба Иброҳимзода. Ахбор.